Фоидаҳои зикри Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло. Аллома Ибни Қайим раҳимаҳуллоҳ мефармоянд: дар зикр кардан бештар аз 100 фоида аст. Албатта зикр меронад шайтонро ва месӯзонаду мешиканад ӯро. Зикр розӣ мегардонад Аллоҳи азза ва ҷалларо. Зикр дур мекунад ғаму андӯҳро аз дил. Хурсандию дилкушодиро барои дил ҷалб менамояд. Дилу баданро пурқувват мегардонад. Рӯю дилро нуронӣ мегардонад. Шахси зикркунандаро бо ҳайбату ҳаловату нур мепӯшонад. Албатта зикр бар банда муҳаббати Аллоҳро мерос мегузорад. Он муҳаббате ки вай рӯҳи ислом аст ва нуқтаи асосии дин ва асли хушбахтиву наҷот мебошад. Аллоҳ барои ҳар як чиз сабаберо гардонид ва сабаби муҳаббати Аллоҳ ин бардавом ёд кардани ӯст. Пас ҳар шахсе ки ба муҳаббати Аллоҳ ноил шуданро хоҳад, бояд доим ба зикру ёд кардани Аллоҳ субҳонаҳу ва таъоло машғул гардад. Зикр ин дари муҳаббат ва кӯчаи бузурги он ва роҳи рости он мебошад. Зикр кардан ба банда муроқаба карданро касб мекунонад, ҳатто ин ки ӯро ба дари эҳсон медарорад. Пас Аллоҳро ибодат мекунад, гӯё ин ки дида истода бошад. Ва барои шахси аз зикр ғофил роҳе нест ба мартабаи эҳсон, чуноне ки ба шахси нишаста роҳе нест ба расидан ба хонааш. Зикр ба банда инобатро, яъне тавба карданро касб мекунонад ва инобат ин баргаштан ба сӯи Аллоҳ азза ва ҷалла мебошад. Ва ҳар чӣ қадаре ки банда баргаштанро ба сӯи Аллоҳ бисёр кунад, ҳамон қадр бозгаштанаш бо дилаш ба сӯи Аллоҳ дар тамоми аҳволаш зиёд мегардад. Ва Аллоҳ доим паноҳгоҳи ӯ ва ҷойгурезу қиблаи дилаш боқӣ мемонад дар вақти фаромадани балоҳову сахтиҳо. Зикр ба Аллоҳ наздик мекунад. Пас наздикии банда ба Аллоҳ ба қадри зикр карданаш мебошад ва дурии банда аз Аллоҳ ба қадри ғофил монданаш аз зикри Аллоҳ мебошад. Албатта зикр кардан барои банда дари бузургеро аз дарҳои маърифату шинохтани Аллоҳро мекушояд ва ҳар қадре ки зикраш зиёд гардад, ҳамон қадр маърифаташ зиёд мегардад. Пас Аллоҳ таъоло ҳамаи моро аз ҷумлаи бисёр зикркунандагон бигардонад ва дилҳои моро бо ёд намуданаш зинда ва пурнур бигардонад ва аз ҷумлаи ғофилон моро нагардонад. Омин ё раббалъоламин.